Бо номи Худо, ёди Худо. Салом, дӯстони азиз. Дӯстон, мо дар яке аз шаҳрҳои Фаронса омадем. Як бародари тоҷики мо асалпарварай, инҷа асал дора. Ҳоли мерем пешаш. Шумо як дафъа сандуқҳошо бинед. Сандуқҳои асали Фаронса чӣ гунаанд, ира бинед. Хеле гуфти гапо, ки кори заҳматталабай, кори нозука, ранги кӯдак ворӣ бояд ивора нозук бозор битӣ, ки вай кунанд. Ӯ тарафта аспа би, чӣ хел аспи зебоам аст, мошалло, ҷанвара би. Хоб, мо дар як боғем, дар як боғи як бародар. Бозам як борига нигаҳ кунед сандуқҳои асала, замбури асала. Омадем, ки и бародар бояд хабаршо мегирифтааст, чиошона ку, чӣ гапа, чӣ кор кардани имрӯз. Эй, бачаи раби, мошалло. Имрӯз мо мебинем, ки замбуро чӣ хел кор кардастем. Э, мошалло, ина замбури тозаи натурал, бародар. Овардиян, бояд ки дуюм этажа бугзорем. Дуюм этаж мемонем. Бози асал оварден, а? Ина асал кор кардем, асали баҳор. Намегазан охи пеш меом? Ба ҳазор биги, иқа бучаш. Не, не, Ба намечашам. чиликит биги. Не, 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 не. Шуа? Не, вали баъд, вали съёмка ра халос кунем, баъд Ина мехӯрем. Асал насиб боша, чиро монем, дуюм этажа монем, боло мерона асала. Ин фақат барои худшона. Якум этажа ҳеҷ вақт мо намегирем. Якум этаж асалаш ай 15 то 20 килоро мемонад. Ҳаминҷа чанд чи ҳаст, семья ҳай? Иҷада ина тақрибан чандта семья? Як қариб 30-та оила иҷа. Қариб 30 оилаи замбура ё мақсад ба қарибӣ мешавам, майский асал меган. Майский ба қариб мешавад. Бози моҳи апрела, дӯстони азиз, дар майский, гуфти гапо, дар моҳи май тиёр мешида асал. Иншоалло, чанд моҳ баъд, чанд рӯз баъд, иншоалло, нӯши ҷон мекунем. Ина як сабаби намегазидагишам ҳамиае, ки ҳам маткаҳошон чи ай, чӣ мегӯянд, бордор, ба даст бордор мекунанд маткаҳоро. Инҷо ба даст бордор мекунанд? О, ба даст бордор мекунанд, аҳл ранги ҳамн говои аҳл. Ина бо и зур. Ахти фисел мегӯянд. Ахти фисел, а? Ина замбурои Тоҷикистон агар хевои ки мехӯранд, агар касоне ки будонанд. Касоне асалпарвар бошанд, темаро мефаҳманд, а? Бале, 100%. Ира дӯстон, ягон замбуруш чӣ намекунад, ҳамта аҳле ҳастанд, ки ба хотире ки ё аму маткашона бордор ба даст мекарда будастанд. Ахти фисел. Ора ягон чия, ё ягон аппарат. Аппарата, я? Ай мардакш мегиранд, дар занакш мемонанд. О, ин Худо. корам мекунем мо, иншолло, чанд дарсошо рафтагӣ. Э, беҳтарин, беҳтарин. Якта замбур дар гардан рафтаиса, намегазад? Не, иншолло, хайр. Ба ҳам асал зур кор мекунанд бачаҳое, ки ай ахти фисел мешавад, ку хуб хуб кор мекунанд. Бачаҳои коргар, а, ба ҳисоби яка. Коргар. Яка ба забони худ гап заиса, ё ба забони асал парвариву ба замбуро. Ранги ҳам тоҷико коригаран ё. Машоалло. Хоб, дӯстони азиз, мехоҳам, ки як бор ана чӣ ма бинен, шапкаи мара бинен. Бор ина, дӯстон, шапкаи мара бинен. Ман дар сарам шапкаи замбурпарварӣ кашидагим, ки нагазанам. Дагар ва и дасти дигарим съёмка кашам. Таваккал ба Худо. Ина, дӯстони азиз, хоб, бо мо бошед, барномаҳои мо идома доранд аз замбурпарварӣ дар Фаронса. Ина дидести, ака, барои чӣ тайёр мекунанд, ки мардина мероранд ё чӣ калон калон доранд. Аз ҳечҳои калон калон, а? Калон калон ё ҳама мардинай. Бо и ҳечҳо, ӯ ҳечҳо фарқ мекунад, ош Ё майдатаранд. Майдатаранд. Ё калон, ё барои мардина, на? Бале, ё мардина мешавад. Бача бисёри баъд чид гап хабар. Ман духи задагим, намеяд, намехӯранам. Не, не, ба ҳаст. Ина, дӯстон, иам дар як даруни ҷангалай, дар як боғи ами чиай, бибинед, и тараф хай дарахтзорай, сабза, нав баҳор шидай, дарахто гул кардану сабза кардану бар кардан. Ҳама дилиш пури тухмай, бия бургин. Ку, биёми, тухма нишон бите, чи тухмаш чӣ хелия. Дидести, метавони калонушка, дидести тухмоша сафеда, ки майда майда. Ӯ тухма на? Ҳамина тухмай, ҳамиди. Машоалло, и замбурора бите, ховане таём бошана. Иёро қати кор мекунӣ, асабот ором мешавад. Ба худо, ито аҳлане. Алҳамдулиллоҳ. Намегарзанд, вай намекунанд. Э, иво қаҳр мекунанд, ранги як хел дар Тоҷикистон ман дар ёдам ҳастай. Вақти қаҳркунишон ҳозирай. О, чӣ ба қаҳр мекунанд? Иво мақсадшон чи ай? Бачаҳошон бисёр мешавад, ҷон намерасашон, қаҳр мекунанд. Ман дар ёдам ки ами амаким дошт, мерафтем, ай гуфти гапҳо, дар дарахтҳо чӣ шидагиян, қаҳр кардагиян даба. Нишонаи қаҳркунишон ин миёд. Кадом? Инаме ки чӣ мемонанд. Сиҳака чи ӯ? Оча, оча мемонанд. Оча. Чор панҷта матка мерояд, ҳар як матка мегира, як гурӯҳа мероя, меро. Ба хотире ки ҷо тангӣ меша барои мо. Дар дуни дар дуни сандуқ, а? Бале. Ха. Ба ҳамин хотир мо дуюм, сеюм этажа мемонем, занбуро боло мероянд, кор мекунанд. О, беҳтарин. Дӯстони азиз, ин барномаи мо яке аз барномаҳои вижа аст, чун мо хостем, ки ин барнома та дар сурати зинда нашр бигарда ё пахш бигарда, аммо гуфтем, ки аввал беда съёмка кунем, баъд корҳои, масалан, бародара баъд дар канали Ютуб мепартоемаш. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, ба канали Ютуби мо сар бизанед, ба Ҳаким Про, ва моро чӣ мегӯянд, пайгирӣ кунед, ба канали мо обуна шавед, ба дӯстони худ бифиристед ва зангулои доимиро барои ҳамеша фаъол бисозед, то ки бинандаи дигар барномаҳои мо низ гардед. Иам як оилаи дигаш чӣ гаша кашид. Ҳамин рамкара чӣ мегӯянд, ягон ба фаронсавӣ? Рамка quatre мегӯянд. Quatre, а яъне quatre. Quatre, тамом. Ха. Имрӯз не ки ҳаво қачӣ нест, афтобӣ нест, камай. Ида уже мондагии дуюм этаж, пеш биё. Инҷо асал поле барои худчай. Поле барои худчай асал. И барои асали тоза боло мерора. Дрида на тухмай, на Ӯ асал худшон мебароранд, а? Хо, худшон боло мероранд, мезананд. Мо фақат мегирем, я метакем, мебарем, тамом. Ӯ дастгоҳи асалбаротон дар дигар ҷой, а? Асал качать карда, чӣ мегӯянд? Ҳама хона дорем. А, ха, ха, ха. И дудаш барои чие? Барои ӯ ваед? Дуда мекунем, нафасшон мегиранд, намегазанд. Дуд мекунем, зиёд мекунем. Ха, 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 ҳамира намедонистем. Дои медидем, чи аммо бачаҳои касе кор мекардам, тари як чӣ доштана, намефаҳмидам, чи барои чӣ мекунанд ира. Хоб, беҳтарин. Хоб, дӯстони азиз, ина дидед, на? Асалпарвариам як ҳунар буда, як гуфти гапо, дар иҷа бо як касби ки бояд биомӯзира, дарс доштааст, дарсҳошам бихонӣ. Ва ин бародар мегӯяд, ки хеле фарқ дора, масалан, занбурпарвари иҷа тоҷикистон. Дигар нагуфтӣ, ки бародар, ҳами занбурпарварии худмон аз иҷо чӣ фарқ доранд? Инҷо ҳамин технологияи нав қати кор мекунанд. Мақсад А, технологияшон хуба, я? кори сабук, мақсад, чӣ бигем? Бо технологияи нав, технология муосир. Нав, муосир, кори сабук, чӣ фоидаи зиёд. Мисол, сандуқҳои худмон 18 рамка дора, и 10 рамка дора. Мо 18 рамка қати мегирем 20 кило, и 10 рамка қати мегирам 30 кило, 40 кило. Мошалло. Ина маткаш, биё. Ку, маткара нишон медиҳем, маткара ман. Ина ин матка, пеш биё. Ина аша. Ина аст. Ина матка. Дидаси? Пар дора. О, ина не дуроза, кунуш дуроза, нигоҳ кун. Ин матка аст. Ин ё отай, ин ё отан, ғавсако. Фарқ дора. Ию бачаҳо ҳама коригаранд, ию. Фақат ин матка, як дона матка дора, тамом. Ин нигоҳ. Ҳамин рамка як дона матка дора? Бале. Ҳамин ҳамин ящик як дона дора. А, ящик як дона дора? Бале. Ё рамка? Не, не, ҳамин ящик ина якта. Вақте ин пир меша, Мекушанаш? Аввал маткои нав меронанд ва ина худшон мекушанд. Я маткаи нав меронанд, ина мекушанд. Хоб. Агар маткарам ки набинӣ, ҳамин тухми свежий боша, матка ҳастай, тамом. Агар матка Ака, пир ози шавад, худат омади, ки просто проверка кунӣ, маткара проверка кунӣ, а? Ки матка ҳастай, ҳаст ё нестай? О, ҳам матка, ҳам асала дидем, ки омадеста ё не. Ки асал, алҳамдулилло, омадеста. Ина асал. Мошалло. Асали чи ай? Баҳор. Ира ака насиб боша, чанд қабат хай намоид, имрӯз тақрибан 10-ум, 11-ум, 12-уми вай апрелай. Чанд қабат мешава, насиб боша? Агар ҳамин 2 ҳафта ҳафта Офтоби хуб куна, ҳавои хуб куна, асал ҳаста, асал меояд. То якуморо мешава, то якума мая. Иншоалло шира ҳаста. Агар ҳам 2 ҳафта ҳавои хуб куна, иншоалло асал. Е, бача, як сигара нагуфтӣ, гуфтӣ ки шири занбур гуфтӣ, чӣ гуфтӣ? Шири занбур ҳам маткое ки мемонанд, вақте ки матка пир меша ё ки ҷо танг меша, иё худшон чӣ мемонанд? Чор панҷта матка мемонанд, ҳаваё чӣ нашида. Опа. Ҳаваи маткаҳо нарасида, дириамуда шира, ширша мегирӣ, барои саломатӣ хуб. Бози шир надорӣ? Ҳозир иша бинем, дигараш мумкин бошад. Ку ҳамун ширша биё дар бор бинем, ку мо ҳам дар ҳаёт нахӯрдем, ба гуфти гапо. Ана бинемш чие, ҳамон шири занбур меган, шири намефаҳмам, асал меган, чӣ меган. Хоб, бо мо бошед, дӯстони азиз, барномаи мо идома дорад. Е, бача, мурча доштай кӯи дигари шиша наҳуй кадӣ. Мурча дорад. Мурча чӣ кор намекуна? Мо Тоҷикистоно мурчаҳоро мезанем, мекунем, ё меган, ё чақа намешавад, меган дигар надор. Яъне хубай, чӣ намекуна, зарар наметаҳа? Биша намедонам, меган ҳеҷ гап надорад занбурбоно иҷа. Аҳа. Безебай вазъиятшон чӣ? Не, хуба, алҳамдулиллоҳ. Ина ишам асал овардеста. Ҳамин ҷо ки буроя, уже асала боро. Боло бировайсана? Мақсад ки нишонаи болобуроия. Аҳа, ҳамин сфедакои дар боло ки биромадан, уже медонӣ ки Боло меронад. Асала боло бировайсана? Бо иҷора саб сафед мекунад. Машалло. Ба як гапи дига, иқа шумо зич мондагишу ҳеҷ асал ба асалборӣ да вай намекунанд? Не. Зарар надоранд ё? Ягон чӣ намекунанд. Ина нигоҳ кун. Машалло. Ина асал. Машалло. Иншолло ки ҳафтаи дига дуюм этажа мемонем. Ина дуруст дидаси, пури асал. Асалоро бачаҳо бинед. Агар ки мефурата, чиликат хати биги бихӯр. О, хиртакгардам овозон гирифта ки бале, бале. Э, бо даҳанам чиза гирифтари, маска задагим, худо наметавонам. Биги маска. Маската биги. Бояд даст бизанам ки нашид. Маска маҳкама. Хай, биёд, ку есть, я минут бес. Амҷа бигирим, туғри? Бизан, шикофшико биги. Чӣ намега? А, бача. Ира би, ба худо, дӯстони азиз, ира би. Ина, бародар, и прополисай. Ина ёш сиғай, ё чӣ мегӯянд, мумай, ё мумай, вале ё прополиса. Барои ҳаво надромадан ё прополис қати маҳкам. А, прополис амира мегӯянд? Ина ира дар даҳат партам, хе хоидан ги фоида дорад. Аҳа. Ини ина и дидеси? Мхм. И уже занбуруш бисёр шидаги. Ини чӣ мегӯянд? Э, бачаҳо, бовар кунед, маззаи фавқулода, маззаи беҳтарин асали натурел бо дига ҳай, бачаҳо. Чӣ ба бисёр шидаги, хеле вайш мекунед, чӣ кор намекунанд? Аломати рафтаншон, гирехтаншон бисёр шида занбур. Ҷо камая? Ҷо камай, барои ҳамин ира меканем, бояд ки Хушон ҷо меомад, дига ҷо мераванд? Мегирезан, мераванд. Ира би, фақат барои чиё мондиян, мардиноошон мондиян, чиро хонача кардиян. Агар раҳ боша, асалбонои тоҷикистонро роҳӣ кунем, матка кор кунанд, аз барои худованд. Хайна, бародаро, касоне ки кор дорен, сару кор дорен дар асал, асалпарварӣ, арзонам ҳаста. Дар барномаи ма будроен, гуфти гапҳо, дар зери комментария бинависен, ки дар корай, адрес мадрес ҳамара, гуфти гапҳо. Арзон роиш. Арзон када роҳӣ мекунам, бародар, имкониятша дорам. Бародар, чизгар даёдим зад, мақсад чанд қабат ира проверка бояд кунӣ, масалан? Баҳорда 3 рӯз, 4 рӯзда як бор ёра ман хабар мегирам, баъд тобистонда як ҳафтада як бор, ба хотире ки баҳорда бисёр чӣ мешаванд. Кор мекунанд, коршон бисёра я? Ҳам кор, ҳам тез развитие мешаванд, мероянд, мераванд, бисёр мешаванд, мераванд. Қаҳр мекунанд яъне? Қаҳр мекунанд яъне, бале. Ҳоли хонаҳоро кандаеса, чӣ кор мекунанд? Ёро чӣ кор мекунӣ баъд? Ёра ҳеч, ёра бояд камтар сабукшон кунам, иқад тухмшонро мегирам ё ки ягон рамкашонро мегирам, дига чида метавонам, ба хотире ки агар ихе биравам, шояд 2 рӯз пас бигирезам, бирам, биравам. Бози имкон дорад, ки масалан ами се оила я оила дига бокунӣ? Айса оила мешавад, ҷудо кунӣ мешавад, ё ҷудош мекунӣ, ягон ҳафта пас як оилаи худа мешавад, иншоалло, ду се чор ҳафта пас. Бовар кунед, бачаҳо, ҳам прополис дар даҳанма, ҳам асал, ҳам як бари даҳанам талхай, ҳам як бараш ширин. Ё қавай бидай, чизи бо тоза дига бидай. Биё маткаша бин ака. Ку боя бургаи маткара наздиктар кунем, ку кадмай? Инаш. Инаша. Иҷа краски сирх дошт рафтагия камтар инаша матка. Видеси калонай. О, ана маълума. Ин матка чӣ бидай, замбуро? Ина. Ина я зам. Дӯстони азиз, як борга ин рамкара бинед, и бовар кунед, қадрати илоҳиро бинед, инами замбуро барои мо шуморо асал меоранд. Асале ки дар ҳама ҷо қиматай. Ира бинед. Хеле бовар ка ай чӣ мегӯянд? Ай мавзӯи замбуру замбурпарварӣ як камакиам боша маълумот пайдо кардем. Хуб айне ки барои хайр дӯстони азиз, чунончи гуфтем, касоне ки кор доранд ё ки сар кор доранд дар ин чизо, матка дар коршо боша, ина метавонанд муроҷиат кунанд, дар зери комментария бинависанд, иншоалло ки мо ҳамоҳангишон мекунем ва ин бародар бо нархҳои арзон дастрас мекунад ба шуморо. Аммо касе шавқманду алоқаманд дорад, ҳатман гуфти гапҳо ки дар зери видео комментария кунад, тамом. Иншоалло мо дар алоқаем. Дӯстони азиз, аст кара аёдмон ғариб рава. Дар инҷо ҳам маткаи бордори сунъӣ ҳаст, ҳам маткаи натурални. Ида оилае ки ҳуй кардем дидем, маликаҳои ё ки чӣ мегӯянд, маткаҳои сунъишудагӣ буданд, яъне аз тариқи чӣ мегӯянд, аппарат. Ана ҳозир иниша ки ҳуй кардааст, иниш малика ё малика мегӯм. Малика меша? Маткаи вая натуралия, яъне худододия. Як камаки замбурош и мегӯянд гизала ҳана, газанда ҳана ваян. И дигош то ҳоли ягон тас нападани накард буд. Акиша кандас намедонам, ку бинем чӣ мешава? Мешава бинем натуралниша? Ина маълума, ами ҷунбиданошу маълума ки Сарошон вайрона. Сарошон вайрона. Ирам асал оварда камтун. Э, машоалло, асала би. Вақте асала пур мекунанд, маҳкам мекунанд, дигар дар уҷа намешинанд, а? На, мешинам болош, хай мерам. Истифода намебаранд, а? А. Машоалло, ираби. Дар Тоҷикистон худат ягон бор кор кардагӣ ҳастӣ? Доштум, дар Тоҷикистон доштум. Дошти, а? Мегӯям, яшкои калон хати кор мекардам, хеле корш вазнин. Иҷа ине ки ман дидам, ҳамаш майдак майдак аст, чиё сандуқҳошо. Майда ине ки яшикакошо. Корш хубтар аст. Ивам дуюм, сеюм, чорум, панҷум этаж мегиранд асала, ӯ якума чапа намешавад. То 5 этаж ама дидам инҷода ки асал овардагиай. Асали тобистон. Э, ҷолиби дар инҷа ки ин мурчҳоро бин, рафта омайсан. Дар инҷа гапшо намезананд, коршо надоранд. Матка када кадама метавонем бинем маткара? Хоб, дӯстони азиз, дига гуфтем бисёри бад нашава барнома, масалан муддаташ ё ки тӯлонӣ нашава ва дилгир нашава ҳамин барнома барои мақсад тамошобинон ё подписчикҳо. Нига ба фикр мекунем ки ҳам басай ҳамин хел ҳамин қадар навор. Ва чӣ фикру ақида ва мулоҳизае доред, дӯстони азиз, дар зери видео ба мо бинависед. Иншоаллоҳ ки мо ҳатман ҷавоб метиҳем. Дигар боқӣ шуморо ба худои поку манон месупорам то барномаҳои баъдӣ. Худованд ёру мададгори ҳамаи мо ва шумо бошад. Бидруд.